ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо навчунии хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки фурӯшӣ барои реклама кардан бошад, марамаз сурат маълумотча дар ватсапи экранмада рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор аз куҷо хона, замин, квартира қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. хоб дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ аст аз территорияи Душанбе бо нархҳои арзон, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз территорияи шаҳри Ваҳдат, Ҳисор, Турсунзода, территорияи Хӯросон, территорияи Фархор, территорияи Ҳамадонӣ дӯстони азиз ва ҳастаи якхонага, духонага аз территорияи Душанбе аст, аз шаҳри Бухтар, шаҳри Ваҳдат ва дигар тарафҳо ҳастаи. обшим якхонага, духона, сехонага ва ҳастаи заминҳои фурӯшӣ ва ҳастаи хонаҳои фурӯшӣ. нархҳо сар мешаванд аз 39-40 ҳазор сомонӣ боло то нархҳои қиматтара. обшим аз шаҳри ноҳияи Торикистон ки хела вариантҳо бисёранд. ва курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 110 сомонӣ. дӯстони азиз, мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем то охираш тамошо кунем. марамад мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, хона бо дараҷаш фасон аст ки срочная қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар ҷамоати деҳоти Байнал пеши балинсаи Асаби, яъне ки ҷои беҳтариндай ҳама чӣ дар пешаш ҳастай. шаҳри Ваҳдат, ҷамоати деҳоти Байнал пеши балинсаи Асаби, яъне ки шаҳри Ваҳдат да. дӯстони азиз, тақрибан заминшон 3 сотиқа 2,5 сотиқ замин астае ки 3 хонаи калон кардагӣ астае. хона душона проект, 3 дар хонаи калон аст, якта меҳмонхонаи калон, дута дига дӯстони ҳамом дуруш аст, ҳамом дурунӣ беруна, якта кухни 7 метр аст дӯстони азиз ва дута дига ҳоҷатхона астае. хонаҳо бо проектҳои навкатӣ ва ремонтҳои замонавӣ. 2,5 заминша бо ҷои мақсад ки хоҳӣ хонакуниам дора. хона ҳамашон мақсад ки ремонтҳои замонави обсет позитсияни ошхона баня кухнямаш арди қариб дутаи ҳастае. рӯи ҳавоиш полиход буручатка хонаро хедисен ки хитон чӣ хел фасонае. хона мега дастсрочна дӯстони азиз фурӯхта мешавад бо нархи 650 ҳазор сомон ки боз мегӯяд муомилаи хуб мекунем. даруни хонаҳош бениҳоят калон астае ки агар тақсим кунед қариб 10 дар хона мешавад. нархи хонара 650 ҳазор сомон мегӯянд, боз муомилаи хуб дорад, срочнае. оидем хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ дошта бошед, ҳамин пирамҳои рақамҳои мегафони соҳибшуна ахираш 51 кор мекунад. бо плюс дар ҳамин рақамҳо ватсап ҳам ҳастае. марамат шахсои намехаридагида бо арзон ва муомила мешавад. мегар срочна сумрака марамат занг занед. мегзарем ба дим замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае дӯстон, срочнаи қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, дар Уялӣ. аз Уялӣ мегӯяд 5 километр мегӯяд болотар, панҷум насфот роҳаш асфалта мегӯяд. ноҳияи Хӯросон, Уялӣ 5 километр мегӯяд, панҷум насос. дӯстон аз дар инҷа 16 сотиқ замин астае ки обшим ду тақсим кардагӣ, дута сертификат дорад, яъне ки 8 сотиқи дута кардагӣ аст. метавонад ки дута акавдор ёк дута хеш ёк дута ҷура метавонад ки ҳаминҷа хона када мисол гиранда ки ду тақсим карда, яъне ки уже мақсад ки 8 сотиқи када ҳуҷҷат када мондагӣ, яъне ки сертификат дӯстони азиз дорад. дар инҷа мегӯяд обуш ҳастае. свеча хай хитон мегзарад, пешаш када усоба мегзарад. хоб хай гирд ва нашда одамо зиндагӣ дорад, камтар проект дӯстони азиз. хоб дӯстони азиз, нархи замина мегӯяд бо маслиҳат, кадоме ки мегира ҳамашам мегӯяд мефурӯшанд 16 сотиқа, кадоме ки мегира 8 сотиқи дута дӯстони азиз. метавонад ки ду акавдодар ёки дута мисол оила зиндагӣ ду тақсим карда, дута уже мақсад ки тақсим карда, ҳуҷҷат карда, сертификат карда мондагӣ. хоб деҳа яъне ки қишлоқи хуб мегӯяд, ҷои ободият дӯстони ҳама чӣ мегӯяд ҳастае. мактаб дар пешаш ҳаст дӯстони азиз, мақсад ки канали обам қариба мегӯяд, мақсад бо об мегзара, бо инчунин канали обам ҳастае. хоб чӣ хеле гуфтам, нархи замина мегӯяд, нархаш бо маслиҳата мегӯяд, яъне ки арзон метиҳанд дӯстони азиз, мақсад қимат нестае, нархаш бо маслиҳат. хоб ҳар душ рақамҳои телефон аст, якумаш рақамҳои билайн ахираш 40 кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои мегафон, инаш 0274, инашам кор мекунад. шахсоне ки мехарен замина мисол ҳамхали вариантҳо, ина ба ака занг занен, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳад ва арзон мекунад, нархаш бо маслиҳат. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, инашам қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, дар ҷамоати деҳоти Ғалавбод. ҳамин хел маълумот. дӯстони азиз, заминшон аз 25 сотиқ зиёд астае, қариб мегӯяд 30 сотиқ замин астае, 4 хона кардагӣ астае. хонаҳо мақсад ки ҳамаш нӯпурра дӯстони азиз.
тақрибан мега 30 сотиқа аз 25 боло аста то 30 сотиқа 4 дар хона проект кардага дӯстони азиз. хоб як хонаш мегага мақсади як рӯйпӯшак аста. хоб ха як ранг бор мекунӣ зиндагӣ мекунӣ дигарош дӯстони азиз болош нопӯшондаи хона ки но тамом ҳамон кухни дӯстони азиз дар дуруш аста. кришаи хона пӯшондан дар хона дӯстони азиз. хай боидам хеле масъулият дӯстони азиз мақсад ки шифрош ҳаста мега фақат як тахта мегирӣ мисол болоша мепӯшонӣ. оғилхона ва мисол ҳоҷатхона дорад. хона мега дастирошона фурӯхта мешавад бо нархи 147 000 сомон ки боз мегӯяд муомила дорад. нархи ҳам хай замини кушод қатъи ҳамаш дӯстони азиз 147 000 сомон аст боз муомила дорад. шифрош гирифтагиаст фақат тахта мегиред хона мепӯшонед зиндагӣ мекунед. якта мисол ки уже доштае мақсад фақат камтар ранг бор мекунед. дигарош коробка. дӯстони азиз якумаш рақамҳои дастии 2075 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои билайн, нашам дастӣ, ахираш 60 ки нашда WhatsApp дорад. маърамат оиди хона ягон маълумотои зиёди хоҳед агар шумо фаҳмида шумо занг занед ба шумо фаҳмода метиҳанд. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон. срочное қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ дар поёни корвон гуфтага аст пеши поста. ҳамаи транспорт мега пеши хона кати мегзарад. 2 сотиқ замин массуат дорад ки хонаи дуошона астае ки 4 дар хона дорад. қатъи коридор, ошхона, баня, кухни рӯи гирди хона маҳкам бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. обсвет ҳамаи намуд транспорт мега мегзарад. обсвет мега галавни иҷода проблема нестае. дӯстони азиз хона мега тоқа фурӯхта мешавад алиш намешавад. наздикии корвон дӯстони азиз мақсад мактаб факта ҳама чи дар наздикиш. хона мега дастирошона фурӯхта мешавад бо нархи 490 000 сомонӣ. бо оиди хона маълумотои аниқ ва пурраша тариқи мегафони соҳибшон ахираш мақсад 8000 дар WhatsApp доранд. мақсад ки занг занед маълумотои пурраша аз худашон гиред прамо ёки дар рақамошон занг занед. алиш намешавад тоқа суми холия мега срочное. маърамат оиди хона ягон маълумотои зиёди хоҳед агар фаҳмидан дар рақамошон занг занед маълумотша гиред. агар дӯстони азиз шумо дар онхали хонаҳои фурӯшӣ квартира замин мошин ягон техника ягон компания ягон маҳсулот чизе ки дар мехоҳед ки ягон чизе ки фурӯшӣ дошта бошед хоҳед ки реклама монда маърамат дар рақамҳои болобуда 885 12 20 20 WhatsApp имо телеграм дорад. роӣ кунед чизе бошад мақсад фурӯшӣ мо реклама мекунем. лайк аз ин навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстони азиз. қарор дорад дар ноҳияи ҳамадония ки московскида паси мақсад ки МЧС мегӯяд пеши молбозор. дӯстони азиз ҳамадонӣ паси МЧС пеши молбозор кӯчаи чораҳа. дӯстони азиз 6 сотиқ замин массуат дорад ки хонаҳош қатъи тайёр ва коробкаш кади ҳамагӣ 7 дар хонае. мақсад 3 хонааш баракош тайёрае бо ремонтош кардаги тайёр 4 хонаи дигаш яъне коробкаи болош пӯшондагие фақат рангу бору дар терезаш мондаги аст. обшим 7 дар хона қатъи калидорш кати. дӯстон аз обсвет ҳаста ҳоҷатхона ошхона баня кухни гирди хона пол меход маҳкам дастирошона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ. нархи ҳамин хонаи ҳамадонӣ паси МЧС молбозор кӯчаи чораҳа. маърамат дӯстони азиз боз ягон маълумоти дигар хоҳед агар оиди ҳамин хона фаҳмида рақамҳои мегафон ва рақамҳои вавилон ва рақамҳои WhatsApp занг занед маълумотои пурраша гиред. дар ҳамин навори мо кадомтон агар ҳамин хонаи маҳқулӣ ки наёфта бошед дар комментария нависед ки аз куҷо чӣ хеле хона ба шумо дар кор аст то чанд сомона то чанд сотиқа ёки квартира ёки замин мо агар аз фурӯшондаҳо ёфтем ба шумо видео карда пешкаш наёфтем бо видео ояндара мақсад ки интизор мешавед. дӯстони азиз як лайка ба хотири меҳнатҳои мо дареғ надорен занем ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз сехонага квартира аст ки срочное қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи сино наздики физкултурни институт гуфтага аст соҳибшон назди донишгоҳ мақсад мактаб магазин аптека канечкаи автобузо ва маршрутка. дӯстони азиз ҳама чӣ мегӯяд дар пеши обшим мақсад ки ноҳияи сино мешавад дар пеши физкултурни института. обшим сехонага квартира аст дар сеюм ошона қарор дорад. доми 4 ошона дӯстони азиз 54 квадрате. бо обсвет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис. хай дӯстони домои навнест домои советска не ки одамо зиндагӣ дорам нағзай ремонт хай мобайнай. хоб дастирошона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 460 000 сомонӣ аст боз муомила дорад. сехонага хай кам союзни домои панелӣ
дар сеюм ошуна 54 доми 4 ошуна аст. дӯстони азиз, хайр соҳибшон ҳамин қадар маълумот пешкаш карда будам, мо ба шумо расондем. рақамошон аст рақамои Вавилон WhatsApp барама занг занед, маълумотша гирин. мо боварӣ дорем ки шумо мо мақсад меҳнат мекунем барои шумо лайкора дар як одамоне ки хона харен я лайки дӯстони азиз занем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар ҷамоати 10-солагӣ истиқлолияти деҳаи Файзбахш дӯстони азиз. ҳамин хел маълумот, шаҳри Турсунзода Регар дар ҷамоати 10-солагӣ истиқлолияти деҳаи Файзбахш. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 хона кардагӣ аст ки хонаҳо мақсад ремонт пимон кардагӣ аст, хеле берун шавад дидес мебохту. гирди хона маҳкамаро рӯи ҳавлӣ дӯстони азиз полини худ мақсад ки бетон кардагӣ аст дӯстони азиз, хонаҳо ремонт кардагӣ, ҳамаи шароитҳои зиндагӣ кардӣ. хона мега дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 300,000 сомонӣ аст, боз ҳамира муомила кардан мегад метавонем. ҳамин одаме ки конкретна харидор ки боша омад хонара дид, маҳқул кард, муомила мешавад. ина рақамҳои мегафони соҳибшон, шахсоне ки мехарем барома занг занед, маълумотша гирем. чӣ хонаи замини квартира ки ба шумо дар кор аст дар комментария менависем, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино, Маяковский 31. духонага квартира аст ки дар сеюм ошуна қарор дорад, 48 квадрати метр дӯстони азиз. 48 квадрати метр бо об свет таъмин аст, ремонт кардагӣ аст, бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва дигар шароитҳои зиндагӣ дӯстони азиз. опшин хона дар Душанбе, ноҳияи Сино, Маяковский 31, мақсад ки сеюм этаж, хонаи рақами 9. хоб квартира мегад дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 480,000 сомонӣ ки боз мегад муомила савдош мегад дар назди квартира. шумо рафта бинед, агар ки масалан дом маҳқул шид, ҷош маҳқул шид, ба метавонед хатчон савдо кунед. хона хайр ремонт шуда аст, бори шумо бо шароитҳои зиндагӣ дӯстон аст. ина рақамошон аст Вавилон 480 марамат занг занед. ҳамин харос дигар маълумот ба шумо расондем. боқӣ монда маълумоташа худатон аз рақамошон гирем. чӣ хона ки лозима нависа пешкаш мекунем. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фидавсӣ, роҳи Гулпарвар дӯстони азиз. хонаи навсоб, проекти навкатӣ. заминашро мега 2 сотиқ аст дӯстони азиз, намедонам ки ровна ё ки зиёдтар бохтон аниқ мегирен боргаи соҳибуш. хоб 2 сотиқ замин гуфтага 4 дар хона аст, ошхона, баня, кухни, калидор, об свет ва ремонтҳои замонави беҳтарӣ, проектҳои нав, гирдаш ҳамаш маҳкам. ай дуни шаҳре мақсад ки заминшон майда. ина калидорш ба аз калидор усу хонаҳо тақсим мешавад, ошхона, банямаш дӯстони азиз, мақсад ки дуруст аст, қати баня панямаш шароитош кати. хона мега дастрошна мегад мефурӯшем бо нархи 550,000 сомон аст, боз мегад ҳамин нарх кати муомила мешавад. 550,000 сомон нархи ҳамин хона. я дӯстони азиз, рақамошон аст 985 ахира 86, барома шахсоне ки мехарем занг занед, маълумотша гирем. мегзарем ба даҳум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, срочнай бо нархи арзон. замин қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар ҷамоати Гулшан, яъне ки совхози Фархор дӯстони азиз. ноҳияи Фархор, совхози Фархоза дар ҷамоати Гулшан. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад дӯстони азиз, гирди ванаш полини хуб ба сетка маҳкам аст, замини ҳамвор аст, гирди ванашда одамо зиндагӣ доранд, обшам ҳаста. бо хайхтон як бор дига аниқ карда мегирем. нарша мега 40,000 гуфтесиян бо муомила мешавад, метавонед ки бо маълумотҳои конкретна аниқша аз рақамҳои поёмда гиред. 40,000 сомон аст, бо рафта бинед, маъқултон бошед, арзон мешавад, марамат занг занед. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Қурбонтепа дӯстони азиз, дар Борбад, яъне ки Тецда. духонага квартира аст дӯстон, дар 5-ум ошуна қарор дорад, 65 квадрати метр. боб свет таъмин аст дӯстони азиз, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис дорад. 65 квадрата мега соҳибшон дӯстони азиз, мақсад ки мешед ки сехонагаш кунем. дӯстони азиз, мақсад ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ аст, тирезаҳо дӯстони азиз ҳамаш аз берун аст, дом 6 этажа аст, мега дар 5-умаш қарор дорад. хоб хай дига чӣ гӯем, мақсад ҳамаи усулҳои аст, мактаби урусӣ аст, мақсад ки тоҷикӣ аст, мактаби тоҷикам аст, лицей аст, садиқ, масҷид, бозорча, мағоза, ҳамаш дар пешаш. квартира мега дӯстони азиз, яъне ки нархи ҳамин квартира дастрошнай 455,000 сомон мондиянд, бо мегад муомила мешавад, квадратиш хай 65 калон аст, хонага карда мешавад.
ба ремонтҳои беҳтар, яъне ки соз аст. دوستان عزیز مقصد یکم معلومات دیگه خواهید اگر اویدی کوارتیر فهمید در رقم 15 زنگ زنید معلومات شو گیرین. میگذاریم با 12 کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی است دوستان سروچنای قرار دارد در شهر وحدت در شهر که غشتکاران گفتگی است جامعه دهاتی بهار خانه 8 اشونه 4. دو خانگاه کوارتیر دوستان عزیز در 4 اشونه قرار دارد 40 کوادرات متر. باب سوی تامین است حجتخانه آشخانه بانیا کухни термос و ремонтош навкадагӣ хеле осоз دوستان عزیز. پیش خانه میگد مکتب باغچه کودکانه دوستان همش نزدیک است راهی اساسی میگد هسته. دوستان عزیز بود در کجای رایون در کجای مثال هم خانه در کجای وطن بخاطر معلومات چه میپرسین همین خیلی معلومات شهرکی غشتکاران مقصد که جامعه دهاتی بهار خانه 8 نیسته. کوارتیر میگه دستروش نفروخته میشد با نرخ 250,000 سوم که باز میگه معامله میشود 250 رفته بودیم مقطع شد خودشون سودا میکنین. این همین رقم‌های دستی پایم‌دار رقم‌های 7144 رقم‌های سویشون مرامت تماس گیرین. و شخصانی که مثلا هم خرید کوارتیر فروشی دارین که خانه زمینی که زمینی خیلی اگه ماشین اگه تکنیک اگه اسباب اگه آپارات خواهید که در رکلام مونده مرامت سرعت و معلومات در رقم‌های بالابدا 885 1222 رقم‌های مگافون است. واتساپش 24 ساعت کار میکنه. سرعت معلومات شده که ما رکلاماتون عزیز میکنیم. این بود اوری امروز تا ویدیو